зиёданд онҳое ки ба як нафари сарватманд нигоҳ карда ҳасад мехӯранд. мегӯянд ки ман ҳеҷ вақт ва мисли онҳо пулдору машҳур намешавам. онҳо хаёл мекунанд ки ин нафари машҳуру сарватманд ҳамин гуна тавлид шудааст. вале на, онҳо намедонанд ки ин нафари сарватманд баъд аз чандин талошу кӯшишҳо, баъд аз ин қадар азобу дард, баъд аз чандин моҳҳову шояд солҳо ба ин қуллае ки ҳоло ҳаст расидааст. ноҳақӣ, нобаробарӣ, дурӯғ, ҷанг, гирья, фиреб, нокомӣ, дард, ҳамаи ин ҳолатҳоро онҳо аз сар гузаронидаанд. вақте ки аз пой уфтоданд, нанишастанд, нагиристанд, хестанду боз аз нав ба пеш ҳаракат карданд. онҳо мисли мо нагуфтанд монда шудам, ман ин корро карда наметавонам, ин кор барои ман нест. вақте ки пулдор шудам, баъд мекунам. онҳо ҳар рӯз кор мекунанд, ҳар рӯз як чизи нав ёд мегиранд, ҳар рӯз ҳаракат мекунанд, ҳар рӯз меомӯзанд, ҳар рӯз як қадам ба сӯи орзуи худ мемонанд. биёед мо низ худи ҳозир хеста амал мекунем. барор.